Санаи 10 июн дар таваллудхонаи шаҳри Хуҷанд чоргонник яъне Фотима, Зӯҳро, Аниса, Муниса ба дунё омаданд. ҳоло бошад аз вазъи саломатии модару кӯдакон бохабар мешавем. Дар вилояти Суғд аввалин чоргонник дар соли 2022 чашм ба олами ҳастӣ кушод. Ин навзодонро Мавзуна Сангинова ба дунё овард. Зани 27-сола сокини ҷамоати чоргоҳи шаҳри Исфара мебошад. Ҳар чори онҳо духтар мебошанд. Ба духтаракон номи Фотима, Зӯҳро, Аниса ва Мунисаро гузоштанд. Беҳад хурсандам. Ман як писар дорам дар хона. Ҳар чори инҳо духтар. Худо ба шукр, эзимон солим гита баравам. Табибони таваллудхонаи шаҳри Хуҷанд мегӯянд, ки Мавзуна санаи 10 июн тақрибан соати 11 ба беморхона ҳозир шуд. Худи ҳамон рӯз ӯ чоргонник таваллуд кард. ҳоло бошад вазъи саломатии модари Фотима, Зӯҳро, Аниса ва Муниса қаноатманд арзёбӣ мегардад. ҳангоми воридшавӣ муайян карда шуд, ки дар бад тифли чоргонник дорад. Ташхис гузошта шуд ҳомиладории 32 ҳафта чоргонник. мавқеи тифли якум ба таври кӯндаланг ҷойгир шуда буд. Бинобар ҳамин тибқи стандарти миллӣ оид ба буриши қайсарӣ, ин зан ба таври фаврӣ ба амалиёти буриши қайсарӣ гирифта шуд. барои он ки бо кушодашавии гарданики бачадон 8 сантиметр кати ин зан ворид гаштанд. бинобар ҳамин хатари кафидани бачадон, таркиши бачадон ки ҷой дошт, бинобар зан ба таври фаврӣ ба амалиёти буриши қайсарӣ гирифта шуд. баъд аз тавлид вазъи саломатии кӯдакон вазнин буд. онҳо ба дастгоҳи кувез чанд рӯзи аввал қарор доштанд. ҳоло бошад онҳо дар шӯъбаи навзодони бемор парвариш меёбанд. вазъи саломатии ҳар чор тифл хуб арзёбӣ мегардад. мудири шӯъбаи навзодон Зарина Қодирова мегӯяд, давоми фаъолияти корияш дар таваллудхонаи шаҳрӣ ин аввалин тавлиди чоргонник мебошад. Кӯдакони пеш аз муҳлат таваллуд шуданд, ки бо вазни 1 кило 600, якум тифл 1 кило 80 грамм, дуюм тифл, сеюм тифл бо вазни 1 кило 380 ва чорум тифл бо 1 кило бо вазни 1180 грамм буда. кӯдакон аз валодати пеш аз муҳлат буда норасид таваллуд шуданд. ҳангоми таваллуд ҳолати кӯдакон вазнин ҳисобида мешуданд аз ҳисоби норасидӣ. дар кӯдак норасогӣ нафас мушоҳида мешуд. кӯдакон ҳама ба ҳуҷраи интенсивӣ ҷойгир шуда дар давоми рӯз муолиҷаи худро гирифтанд. дар айни ҳол ҳолати кӯдакон беҳтар шудааст. норасогӣ, нафас бартараф шуда ба шӯъбаи кӯдакони бемор интиқол гаштанд. тибқи омори муассисаи давлатии таваллудхонаи шаҳри Хуҷанд давоми 6 моҳи охир 1833 кӯдак ба дунё омад, ки ин нисбат ба соли гузашта 204 нафар зиёд мебошад. гузориши Меҳрангези Абдуаҳад ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоъотӣ Хабар.